ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд, ҳеҷ мавлоно нашуд муллои рум, то муриди Шамси Табрезӣ нашуд. Салому алайкум дӯстони азиз, ҳамдиёрони гиромӣ гурӯҳи Ангур ва Боғ. Комилҷон ҳастам, анорпарвар аз ноҳияи Қумсангир, ҷайҳуни ҳозира. дӯстони азиз, аз тарафи шумо сӯ хоҳиши сахт шуд, ки анори мо гулаш мерезад. Мо чӣ бояд кард, чӣ кор кунем? ҳоз ман барои шумо мухтасаран мефаҳмонам. дӯстони азиз, ҳамин аноре мебинед, ҳамин боғи назди ҳавлимонай 14 моҳай, 1 солу 2 моҳ шидагиай. барои нарехтани гул мо бояд чӣ бояд кард? ҳамин зимистон чанде метонед зимистон порра зиёд битен ҳамин дарахти анорда, ки анор бениҳоят порра нағз мебинад. мо зимистон порра додем, бехи ҳар як тажда як аруба рехтем, бехи ҳар як тажда. ай болои пору нитроамофос 300-400 грамм, ай болои нитроамофос калви 200-300 грамм, ай болои калви суперфосфор ваям 200-300 грамм бехижда рехтема. ҳамина бехижда тит кардем як дар як, баъд побел кардем, партофтем. хубиш чиай? хубиш инае, ки зимистон рости гап ин меҳтоҷай барои ғизо. агар ҳарчанд барг надоштагӣ боша, решаи кор мекуна, ғизо мега. ана болошда барф мезана, борон мезана, вай корша мекуна реша. ана тиёрагӣ баҳор мебина. вақте ки баҳор шид, вай ягон камбудӣ надорад дига. ғизо ҷожда, иммунитетиш ҷожда. ҳамин дарахти анор махсус сандуқҳое дорад дар таркибаш, дар баданаш, ки вай зимистон мегира, хазина мекуна. хазина ки кард, баҳор кишид, чӣ кор мекуна? ҳамо истифода мебарад. баъд дар гул кардан медрояд. баъд гулаш намерезад. аку гул и хелайда рехтани гул мерезад. гул мора фора нафора, и дарахта, и табиатана, и ақл дора худаш. си даркори худша мегирад, нодаркориша разчёт гирифта мепартояд, барое ки қувват бар тавоно меган. барои ҳамин не ки хай ҳосилнокишона бо хубтар меқапа назар ва ай ҳичидам. барои ҳамун шумо бисёртар савол додем, ки мо ина нав дору додестем, пору додестем, вай баҳор мешава, бас шумо метин вай ҳаракат кунен, зимистон додан дар кора, ки вай тиёрагиша барои баҳор бибина. вақти зинда шид, табиат зинда кишид, вай ай хов хест, бояд ай иммунитет сер бошад. баъд гулаш намерезад. анори мо ина ба ном каримӣ то 1 кило 700, 1 кило 800 грамма мешава, агар худо бития насиб кардагӣ боша. дӯстони азиз, ин ҳами боғмон назди ҳавлимонай. рости дарунша ина нигоҳ кунед, помидор кардагием. помидормонам уже қариб омадагиай ва пухтан расидан, насиб кардагӣ боша. ана чунон ки мегӯянд ба як марда 40 ҳанар камай, замина бояд самимона истифода бурда наркорай. ин якум вариант. дуюм вариант, барои аз баъзе шумо ҳам савол шид, ки акай Комилҷон чӣ кор кунем, ки напуса ҳамин анор? ана мо ростӣ ҳоли заҳри кирма задагӣ нестем. барои гул худаш нозикай, гул худаш нозикиҳои бисёр дорад. дар гул бояд одам ҳар хел доруворро назана. агар шакарак, ба як гуфтаи дига шира мегӯянд, агар шира бизана дар танаш, мо метонем ки тарӣ кунем мос пилан, не ки ба
қати моспилан ҳатман супер моспилан ҳатман ридамил ё витамин хуш кардан дар кор, барое ки гилда зиён нараса. вай витамин хубай, тоза боша, касал набоша назанем. барои қапидани гул, барои хеле ӯ фикрро накунем, барое ки ана вай дору қати гила намеқапад. шумо ҳаракат кунед зимистонира ай ғизо сер кунем, баъд мебинем хитон фоиданокиша. ин заҳр чӣ намуд бояд заҳр задан дар кор? заҳр ай ҳамин 25